гурӯҳи эҷодии барномаи сайёҳии варзишӣ тасмим гирифтем ки дар нашри навбатии барнома дар бораи намуди сайёҳии варзишии велосипедронӣ ва ташкилу баргузории махсус чорабиниҳои варзишии сатҳи ҷумҳуриявӣ аз сайёҳати дучархасаворӣ то мусобиқаи велосипедронӣ ба шумо маълумот диҳем. соли сеюм аст ки сайёҳати оммавии велосипедронӣ таҳти унвони дӯстӣ дар пайи баргузории чемпионати кушоди варзишӣ оид ба велосипедронӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи бозиҳо ва мусобиқаҳои варзишӣ дар сатҳи баланд бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Федератсияи велосипедронии Тоҷикистон баргузор карда мешавад. роҳандозии имсолаи веломарафон ба ҷашни бузурги миллӣ 32-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзи ҷаҳонии сайёҳат рост омад. субҳи барвақт гурӯҳи 34 нафараи хатсайри сайёҳати оммавии велосипедронӣ устодону намояндагон аз Федератсияи велосипедронии Тоҷикистон, бахши сайёҳӣ ва кор бо ҷавонони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар маҷмӯаи варзишии обии қасри Теннис ҷамъ омаданд. инак хатсайри сайёҳати велосипедронӣ бо масири Душанбе Турсунзода Душанбе ба роҳ баромад. боиси қайд аст ки масофаи умумии велосипедронӣ ё худ сайёҳати оммавии велосипедронӣ дар маҷмӯъ аз шаҳри Душанбе то шаҳри Турсунзода ва аз шаҳри Турсунзода то ба шаҳри Душанбе ҳудуди зиёда аз 100 километрро дар бар мегирад. ёдовар бояд шуд ки сайёҳати оммавии велосипедронӣ сараввал тавассути хатсайрҳои вилояти Суғд ба шаҳри Душанбе, вилояти Хатлон ба шаҳри Душанбе ва варзишгарони шаҳри Душанбе доир гардида, инак ба тавассути хатсайри Душанбе Турсунзода Душанбе сайёҳати оммавии велосипедронӣ роҳандозӣ карда шуд ки дар он варзишгарони касбӣ, хоҳишмандон ва дӯстдорони намуди варзиши душархаронӣ иштирок намуданд. мақсад аз ташкил ва баргузор намудани сайёҳати оммавии велосипедронӣ ин тарғибу рушди намуди варзиши велосипедронӣ ба шумор рафта, ҷиҳати ташаккули тарзи ҳаёти солим ва ҷалби ҷавонону наврасон сокинони пойтахт ба ин намуди варзиш роҳандозӣ гардидааст. бояд гуфт ки барои гузарондани сайёҳати велосипедронӣ ва махсусан мусобиқаҳои велосипедронӣ зарур аст ки пеш аз ҳама велосипеди худро аз муоинаи техникӣ гузаронд, то дар ҳангоми сафар ба мушкилот дучор нашавем, зеро ҳар як дақиқаи мо аз рӯи хатсайр ва мусобиқа пешакӣ муайян мешавад. ҳамин гуна пас аз тай кардани бештар аз 50 километр роҳ корвони велосипедронон ба назди корхонаи алюминии тоҷики шаҳри Турсунзода расиданд. дар ин ҷо ҳайати ташкилкунандагону велосипедрононро намояндагони мақомоти шаҳри Турсунзода таҳти садои карнаю сурнай пешвоз гирифта ба остурхонаи корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик роҳнамоӣ карданд. мо бо чарха давоми 3 рӯз ба Душанбе расидем. имрӯз ба веломарафони Душанбе иштирок кардем. бисёр ҷоя тамошо карда омадем. дар якҷоягӣ бо раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ва шӯъбаи рушди сайёҳии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе веломарафон баргузор гардидааст ки хатсайри ин веломарафони дӯстӣ аз шаҳри Душанбе то Турсунзода муайян гардидааст. чунин чорабинии мазкур баҳри рушди сайёҳии варзишӣ, инчунин оммавигардонии варзиш ва дар рафти баргузории марафони дӯстӣ, инчунин варзишгарон аз осҳорхонаи шаҳри Турсунзода ки бевосита доир ба фаъолият ва таърихи корхонаи саноатии алюминии тоҷик мебошад, экскурсияи сайёҳӣ ташкил карда шуд ки варзишгарон доир ба таъриху фаъолияту истеҳсолоти ширкати корхонаи саноатии алюминии тоҷик дидан намуданд, шиносоӣ пайдо намуданд ва як таассуроти неке аз сайёҳати мазкур бардоштанд.
иштирокдорони хатсайри оммавии велосипедронӣ аз осорхонаи ширкати алюмини тоҷик дидан намуда аз таърихи фаъолияти нахустин корхонаи саноатии тоҷикистон аз наздик шинос шуданд. таъссуроти ман аз ҷараёни баргузории веломарафон хеле хуб аст. марафони мазкур ҳар сол як маротиба гузаронида мешавад ва мо барои иштирок тайёрӣ дида будем. дар вақти роҳ рафтан нозирони ҳаракати нақлиёт барои бехатарӣ моро ҳамроҳӣ карданд. ҳамааш дар сатҳи баланд буд. баргузори ин веломарафон на танҳо барои рушди варзиш ва сайёҳӣ, балки оммавигардониву тарғиби воситаи нақлиёти экологӣ аҳамияти бузург дорад. зеро аллакай аз синни наврасӣ кӯдакону наврасон ба ин намуди варзиш ҳавас пайдо мекунанд ва ба ин васила аз ҳар гуна корҳои беҳуда дур мебошанд. ҷавононе ба камол расанд ки аз ҷиҳати рӯҳию ҷисмонӣ инкишоф ёфта ва устувор бошанд. ба ғайр аз ин муаррифӣ ва оммавигардонии дучархаронӣ дар тоҷикистон барои рушди сайёҳатҳои велосипедронӣ миёни сайёҳон низ аҳамияти хоса дорад. тамоми роҳ бисёр ҳамвор буд ва ҳамзамон мо аз тамошои табиати Ҳисор, шаҳри Нав ва Турсунзода ҳаловат бурдем. имрӯзҳо дар саросари кишвар зери сиёсати хиратмандона, ҷавонпарвона ва варзишпарваронаи муҳтарам асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомур Раҳмон барои тамоми варзишгарон аз рӯи тамоми намуди варзиш шароитҳо фароҳам оварда шуда сохтмону ба истифода додани толору майдончаҳои варзишӣ ва бунёди иншоотҳо ва инфраструктураи варзишӣ барои варзишгарон шароит фароҳам овардааст ки ин ё он намуди варзишро аз бар кунанд. ва имрӯза ташаббусе ки аз ҷониби бевосита муҳтарам раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ пеша карда шуд ва марафони дӯстие ки аз ҷониби велосипедронон ба хатсайри Душанбе Турсунзода ва Турсунзода Душанбе баргузор карда шуд, идомаи ман фикр мекунам сиёсати варзишпарваронаи муҳтарам пешвои муаззами миллат аст ки барои варзишгарон дастгирӣ ва шароитҳои волро фароҳам овардагӣ ҳастанд. ва вақто ки дар марафони дӯстӣ варзишгарон чун ба шаҳри Турсунзода ташриф оварданд, чун шаҳри Турсунзода ба ҳамагон бо заводи азизи худ ки ширкати алюмини тоҷик муарриф аст ва маъруф аст, мо сараввал боздӣ ташкил кардем барои шиносоӣ аз таърихи осорхона ва таърихи фаъолияти осорхона, инчунин таърихи шаҳри Турсунзода боздиди варзишгарон аз осорхонаи ширкати алюмини тоҷик баргузор карда шуд. ва ман фикр мекунам ки бешак баргузории чунин марафонҳо ва чунин мусобиқаҳо байни варзишгарон дӯстиро барпо карда ваҳдату якдилиро боз ҳам пойдор нигоҳ медорад. велосипедронӣ яке аз намудҳои маъруфи варзиш ва воситаи ҳаракат ба шумор рафта ҳамасола миллионҳо нафар сайёҳон аз тамоми гӯшаю канори дунё барои ҷолибияту манфиати зиёд ба саломатӣ доштанаш ин намуди сайёҳии варзиширо интихоб мекунанд. тавре ки барои мо шумо маълум аст, яке аз сайёҳати хубе ки барои сайёҳон маъруфу маъмул аст сайёҳат бо дучарха, яъне ки велосипедронӣ. имрӯз мо метавонем ки бо дучарха ба тамоми гӯшаyu канори Тоҷикистон сафар кунем ва аз манзараҳои дилфиребе он ки воқеан Тоҷикистон бештри рӯи замин аст дида намоем. ва дучархасаворӣ ва дар сайёҳат будан бо дучарха ҳам агар барои инсон ҷисман агар дар саломатии инсон фоида кунад, ман фикр мекунам роҳа низ вақто ки шумо бо дучарха ҳар як гӯшаи Тоҷикистонро ҳар як нуқтаи бешосои онро тамошо мекунед, рӯҳу илҳоми тоза мегирад инсон. бо ин мақсад аз рӯи ин намуди варзиш чемпионати кушоди шаҳри Душанбе баргузор мегардад ки яке аз ҳадафҳои асосии он рушду оммавияти варзиш, тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим ва сайёҳати варзиши велосипедронӣ дар мамлакат мебошад. аз имрӯза сафар таъссуроти хеле хуб бардоштам ва дӯстони хуб пайдо намудам. дар сафар аз бисёр ҷойҳои зебо шаҳри Турсунзода дидан кардем. кӯшиш мекунем ки дар ин мусобиқаи Душанбе ҳаракат карда ҷои намоёнро мегирем.
веломарафони сайёҳӣ душанбе турсунзода иштирок дорем ва ин веломарафон бисёр дар сатҳи хуб ташкил карда шудааст. Манзараҳои бисёр зебо дорад барои тамошо ва барои мо бисёр писанд омад ин минтақа. Дар рафти сафар фаҳмидем ки яке аз корхонаҳои бузургтарин дар Тоҷикистон ширкати Талко дар ҳамин шаҳри Турсунзода қарор дошта будааст. Мо даромадем, дидем аз осорхонаи ин корхона ва бисёр чизҳои навро аз худ кардем ва махсус барои иштирок кардан дар ин веломарафони сайёҳӣ мо аз Хуҷанд тӯли 3 рӯз тариқи велосипед ба ин шаҳри Душанбе омадем. Дар ин веломарафон аз шаҳри Хуҷанд дастаи мунтахаби вилояти Суғд аз 20 нафар, иборат аз 20 нафар иштирок доранд ва бачаҳо хеле хурсанданд ки омаданд, диданд бисёр манзараҳои зеборо ва бисёр хушҳол ҳастанд, бисёр чизҳоро омӯхтанд, дӯстони нав пайдо карданд. Оянда иншоалло ният дорем дар солҳои оянда дар ин веломарафон бо бисёртар варзишгар гирифта омада дар ин чорабиниҳо иштирок кунем ва маҳорату малакии варзишгаронро баланд бардорем. пас аз тамошои осорхонаи корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик, корвони велосипедронон боз роҳ ҷониби шаҳри Душанбе гирифтанд. пас аз бозгашт аз шаҳри Турсунзода фаъолони сайёҳати оммавии велосипедронӣ аз тарафи ташкилкунандагон бо ифтихорномаю сипосномаҳо қадрдонӣ карда шуданд. вобаста ба ин субҳи фардои он рӯз дар шаҳри Душанбе чемпионати кушоди варзишӣ оид ба велосипедронӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе доир шуд. Дар оғози мусобиқа муовини раиси шаҳри Душанбе Дилбар Одилзода вобаста ба рушди соҳаи варзиш дар пойтахт ҷалби наврасону ҷавонон ба намуди варзиши велосипедронӣ, инчунин самараноку мақсаднок истифода намудани иншооти варзишии пойтахт сухан гуфта, тамоми иштирокчиёни чорабинии имрӯзаро ки аз ҳар минтақаи мамлакат ба шаҳри Душанбе барои иштирок дар мусобиқа омаданд хайрамақдам намуд. Дар мусобиқа варзишгарон аз назди муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, тариқи хиёбони Ҳофизи Широзӣ то корхонаи истеҳсоли обҳои ташнашикани Сиёма ҳаракат намуданд. дар фарҷом ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқа ки дар 5 масофа аз рӯи син қовоз озмуданд, бо медал, диплом, тӯҳфа ва ҷом қадрдонӣ шуданд. велосипед имрӯзҳо дар бисёре аз мамлакатҳои ҷаҳон ҳамчун намуди нақлиёти аз ҷиҳати экологӣ безарар ва воситаи ҳаракати ба саломатӣ фоидабахш эътироф гардидааст. дар ин замина ҳатто чанде аз мамлакатҳои тараққикардаи дунё барои ривоҷ додани ин намуди ҳаракат ва соҳаи наве ба мисоли велосайёҳӣ ки таърихи начандон тӯлонӣ дорад сармоягузориҳои зиёде мекунанд. аллакай ширкатҳои махсуси сайёҳӣ арзи вуҷуд намуданд ки самти фаъолияти худро аз рӯи ҳамин намуди сайёҳии варзишӣ пеш мебаранд, зеро рӯз то рӯз таваҷҷӯҳ ба ин намуди воситаи ҳаракати сайёҳӣ зиёд гардида истодааст. лозим ба зикр аст ки истифодаи дучарха ҳамчун воситаи нақлиёти бехавф ба саломатии инсон низ аз ҳар ҷиҳат манфиатовар мебошад.